Ассалому алайкум дӯстони азиз. Дӯстон, дар ин видео мехоҳам дар бораи зиндагӣ дар Туркия, зиндагӣ дар Стамбул ба шумо маълумоти пурра диҳам дар бораи хароҷоти шумо, хароҷоти якмоҳаи шумо, дар бораи квартира, дар бораи маош, дар бораи хурду хӯрок, дар бораи ҳамааш ва инчунин дар бораи он саволе ки чӣ қадар барои ба Туркия рафтан чӣ қадар маблағ расчёт гирем мехоҳам ҷавоб гардонам. Дӯстони азиз, ман якчанд моҳ пеш як видео дар бораи маълумоти муфассал карда будам. Дӯстони азиз, он маълумот каме кӯна шуд. Ба чӣ хотир? Дӯстони азиз, дар Туркия интихобот ки шуд, ҳамаи нархҳо дигар шуд. Нархҳои хурду хӯрокҳо баланд шуд, ҳамчунин нархҳои маош ҳам баланд шуд. Агар дӯстони азиз, ман дар видеои гузашта маошро 8000-9000 лира гуфта бошам, айни замон маоши ками кам 11-12 лира мебошад дар Стамбул. Шояд ки агар шумо забонро надонед, аз ҳамин хотир бисёре аз корфармоҳо метавонад шуморо фиреб диҳад. Чӣ хел фиреб дода метавонад? Ва шумо маоши пастро пешниҳод мекунад. Масалан 9000 лира, 10000 лира пешниҳод мекунад. Шумо аз сабаби ки намедонед чӣ кор кунед, забонро намедонед, шояд ки дар бо маблағи паст кор кардан мегӯед. Пур аз дӯстони азиз, дар айни замон ин моҳ моҳи октябр аст, октябри 2023, нархи маош дӯстони азиз 12000 то 15000 лира мебошад. дӯстони азиз, агар ки забонҳоро донед, забонҳои хориҷӣ, метавонед ки 18000, 20000, 22000 лира кор кунед дар як моҳ. дӯстони азиз, нархи квартира. Нархи квартира агар ки гӯед ки 5-6 нафар шуда меистед, 1500 лира барои як нафар. Агар ки гӯед ки 2 ё 3 каси истоданӣ ҳастем, 1800, 2000-2500 лира барои як нафар дар як моҳ. дӯстони азиз, барои хурду хӯрока, агар ки шумо гӯед ки дар кӯча мехӯрам, яъне дар чойхонаву ҳамин ресторанҳо одди ҳамин хӯроке ки масалан ош мехӯред ё ин ки шӯрбо мехӯред, дар як шиш, дар як нишастатон барои як обед камаш 150 лира меравад. Барои як боғ 150 лира меравад. дӯстони азиз, дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ ҳам гуфта будем. айни замон ҳам вазъият хуб нест дар бораи ҳамин масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ, яъне ҳуҷҷат намекунанд. дӯстони азиз, як роҳи дигараш ҳам пайдо шудааст ки даробаро, яъне за граница ба дигар давлат меравед, дар он ҷо бояд якчанд муддат, як ҳафта ё 2 ҳафта истед, боз омада метавонед ба Стамбул, ба шарте ки 3 моҳатон пурра нашуда бошад, яъне 2 моҳ 10 рӯз шуда бошад, метавонед граница гузашта боз дароед. Вале граница гузаштед, бояд дар масалан дар Туркия ҳастед, 2 моҳ шуд, 2 моҳ 10 рӯз шуд, ба Русия меоед, 2 ҳафта меистед, боз обратни ба Стамбул рафта метавонед. дӯстони азиз, масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ ҳола ҳамон хел аст, ҳуҷҷат накарда истодаанд. боз дӯстони азиз, мехоҳам дар бораи он саволе ки бештар бародарони мо ба ман савол доданд дар комментариҳо, дар WhatsApp, дар Instagram, чӣ қадар, чанд сум расчёт гирем барои рафтан. дӯстони азиз, ман ба шумо хароҷотҳои якмоҳаро мегӯям. Масалан, бисёре аз бародарони мо айни замон ки аз сабаби ҳамин рейтҳои сахту вазъияти ноқулай дар Русия, бисёреашон мутаассифона депорт шудаанд ва мехоҳанд ба дигар давлат раванд. аз ҳамин хотир намедонам ки чӣ қадар маблағ бо худ гиранд. дӯстони азиз, ман аввал бо шумо бо нархи лира мефаҳмонам, баъд мегӯям ки лира чӣ қадар рубл меистад, яъне курсро мефаҳмонам, ва шумо метавонед озодона худатон расходҳои, яъне хароҷотҳои шахсиятонро худатон ҳисоб кунед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтем, вақте ки ба аэропорт меоед, агар ки дар аэропорт маблағи худатонро, яъне рублро лира карда мешавед, 1000 рубл дар аэропорт 200 лира меистад, 200 ё 205 лира.
200 лира агар ки истад 10,000 рубли шумо 2000 лира мешавад. вале дӯстони азиз, агар ки сабр кунед ба дигар районҳояш рафта тавонед, роҳи рафтанашро ёбед, дар дигар районҳояш 2500, 2600, 2700 лира меистад. бинед дӯстони азиз, дар аэропорт 10,000 рублро майда мекунед, 2000 лира мегиред, дар дигар районҳо ки рафтед 10,000 шумо 2500, 2600, 2700 лира меистад. дар инҷо дӯстони азиз ками кам агар ки дар аэропорт майда кунед 500 лира бой медиҳед, агар ки дар дигар районҳо майда кардед 500-600 лира буд мекунед. хулос дӯстони азиз, масъалаи пулро ки гузаштем, курсро ба шумо фаҳмондам. акнун дӯстони азиз, нархи симкарта чхел ки гуфтем, дар аэропорт агар харидорӣ кардед симкарта 1000 лира, нархи як симкарта, ҳамонам 20 ё 25 гига интернет дорад, халос. агар ки ба дигар районҳояш равед, ғайри берун аз ҳамин аэропорт, дуртар аз аэропорт, нархи симкартаҳо аз 550, 600, 700, 750 лира аст. хело бо нархи дастрас мешавад. дар ин ҷо ҳам шумо метавонед 300-400 лира бурд кунед. хулос дӯстони азиз, нархи симкартаро 650 лира мегирем. 650 лира меояд дӯстони азиз, бояд шумо стамбулкард харидорӣ кунед. стамбулкард ин ба монанди тройкае ки дар Москва, дар Русия корфармо мешавад, ин корти нақлиётӣ аст. ҳамаи шаҳрҳояш ба худ карта дорад, яъне Анталия карт, Стамбул карт. алоҳида Стамбул карт харидорӣ мекунед. дӯстони азиз, бори охире ки ман якчанд моҳ пеш нархи Стамбул картро дидам, ин 55 лира буд. шояд ки айни замон 60 ва ё 70 лира шуда бошад. боз дӯстони азиз, ба даруни Стамбул карт маблағ пул мекунед барои роҳгироатон. дӯстони азиз, 100 лира меравад. сабабашон ки шояд ҳозир як талаб роҳгирои шумо 15 лира шуда бошад. бори охире ки ман дидам 11 лира буд, 11.5 лира, ҳамин қадар буд. шояд ки ҳозир 15 лира шуда бошад. яъне ду тараф агар метро 2 метро шуда агар худаш 30 лира мешавад. умуман дӯстони азиз, Стамбул карт ва роҳгироатон 100 лира. агар ки ба такси наравед, дӯстони азиз, аз аэропорт ҳеҷ гоҳ ба такси наравед. чунки онҳо мебинанд ки шумо нав омадед, намедонед, шуморо фиреб медиҳанд. хеле осон бо нархи қимат шуморо ба ҷои мехостагиатон мебарад. дӯстони азиз, симкартаро нархашро гуфтем, Стамбул картро гуфтем. 100 лира Стамбул карт, 650 лира симкарта, 750 лира шуд. дӯстони азиз, нархи квартираро ҳам гуфтем, 1500, 1800, 2000 лира. нархи миёнааш 1800 лира мегирем. 1800 лира ҷамъи 750 лирае ки барои симкарта ва Стамбул карт харҷ кардед. пулаш 1500, 1600 лира, 2500, 2600 лира мешавад. 2600 лира. боз дӯстони азиз, дар бораи хӯрокҳоам ки фаҳмондем, агар ки дар кӯча хӯрда мешавед, се вақт хӯрокро кайф карда ба монанди бойҳо, ҳамаи маблағи шумо барои ҳамин хӯрдан меравад. як бор нишасти шумо 150 лира аст. 150 лира. худаш ним порс ош 100 лира боло меистад. боз чой мехӯред, кола мехӯред, худаш ҳамон 150 лира. агар ки гӯед ки дар хона бо рафиқон хӯрок тайёр карда, овқот карда хӯрда мешавед, шояд дӯстони азиз, дар як ҳафта 200 лира меравад, харҷ мекунед. 4-5 кас ё ин ки 3-4 кас пул мепартоед дар як ҳафта 200 лира. худаш агар 4 кас партоед, 800 лира мешавад. умуман дӯстони азиз, барои ҳамин як моҳаатон ба таври ҳамон дар квартира худатон овқот карда хӯрдан 1000 лира расход гиред. 2600 лира барои хароҷотҳое ки квартира ва симкарта шуд. боз барои хӯрокҳо 1000 лира туш кунем, агар 3600, 3500 лира метавонед расход гиред. дӯстони азиз, курсро ба шумо фаҳмондам. дар аэропорт 1000 рубли шумо 200 лира,
дар дигар районҳояш, масалан дар Лалелӣ, дар Аксарай ё дигар ҷойҳо 1500, 1600, 1700 лира. боз дӯстони азиз, ман ҷустуҷӯ мекунам ҷое ки ба шумо курси қулайтар, ба шумо курсаш выгодно шавад, яъне якчанд лира шумо метавонед бурд кунед, яъне курси навстарро дар куҷо, аз куҷо метавонед пайдо кунед. Ман ҷустуҷӯ карда ба шумо боз видеои алоҳида мекунам. дӯстони азиз, 2500 лира 10000 рубли шумо мешавад. ин минимални курс 2500 лира. Агар ки 10000 рубли шумо шавад, хароҷоти якмоҳаи мо 3500 лира шуд. 3500 ки шуд, 10000 шумо 2500, 5000 рубли дигар гиред, агар 1200 ҳамин хел мешавад, худа 3600, 3700 мешавад. бо 15000 рубл, 15000 рубли шумо ҳамин 3700, 3600 ҳамин хел мешавад. 15000 лира барои хароҷоти якмоҳаи 15000 рубл хароҷоти якмоҳаи шумо дар Истанбул ба таври хоксорона, ғайр аз суми билет. дӯстони азиз, билетҳо айни замон аз Москва то Истанбул аз 14000 рубл то 20000 рубл аст. ғайри билет ман хароҷоти шуморо гуфтам, яъне 15000 рубл. дӯстони азиз, асло минимални расчёт нагиред лутфан. вақте ки ба дигар шаҳр, ба шаҳри бегона меравед, шумо шояд ки забонро намедонед, кор ёфтан наметавонед, кор ёфтан қин мешавад. аз ҳамин хотир вақте кор надоред, даход ки нест, расход бисёр мешавад, маблағи шумо ки тамом мешавад, шумо азоб мекашед, сарсон мешавед. аз ҳамин хотир дӯстони азиз, хуб мешуд ки 20000, 25000 то 30000 рубл расчёт гиред, хуб ҷобаҷо мешавед, роҳи худро ёфтан метавонед иншоалло. дӯстони азиз, агар ки гӯед ки шароитам хуб нест, метавонед ҳамин 15000 рубл, аз 15000 рубл лутфан дӯстони азиз кам нагиред. хулас дӯстони азиз, умедворам ки ба шумо бо рақамҳои аниқу дақиқ фаҳмода тавонистам. боз ман видео аловида мекунам барои он ки аз куҷо курси хубтар дастрас кунем. то видеои баъдина дӯстони азиз, паноҳатон ба худо. агар саволҳо бошад дар комментарӣ интизорам.